Тими миллии футзали Тоҷикистон пас аз баромади бо муваффақона дар ҷоми Осиё оид ба футзал Кувайт 2022 ба ватан баргашт. Дар фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Душанбе ҳайати мунтахабро роҳбарияти Федератсияи футболи Тоҷикистон, масъулини соҳаи варзиши пойтахт, намояндагони васоити ахбори омма ва мухлисону наздикон самимона истиқбол гирифтанд. ёдовар мешавем ки ҷоми Осиё 2022 дар Кувайт аз 27 октябр оғоз шуд ва тими миллии футзали Тоҷикистон дар мусобиқаи мазкур 4 вохӯрӣ доир кард. Он мақсаде ки мо дар назди футзалистҳои мамлакат монда будем ба натиҷа расидем. фикр мекунам ки бозии хуб нишон додан. дар беҳтарин 8 дастаи Осиё будан кори осон нест. пештар бовар мекунед мо бо дастаи Таиланд, дастаи Ҷопон, Эрон бозӣ мекунем. Аллакай пеш аз бозӣ як демотивация, як нобоварӣ, як ҳисси буд ки мо боёдем, аммо дигар тарс нест. мо нишон додем ки бачаҳои мо дар ҳақиқат метавонанд бозии сатҳи баланд нишон доданд, ки сатҳи баланд нишон додан. Ман фикр мекунам ки беҳтарин лаҳзаҳои футзали тоҷик аз пеш аст. Мо як хушхабар дорем. Рӯзи 6 ва 9 ноябр дастаи мунтахаби Россия аз намуди футзал ба Тоҷикистон меояд. Шумо медонед ки беҳтарин топ дастаи дунё ба ҳисоб меравад Россия дар баробари Португалия, Испания, дар баробари Эрон. Ва фикр мекунам ки барои мо таҷрибаи беҳтарӣ мешавад ва як имтиҳони беҳтарӣ мешавад. Тими миллии футзали Тоҷикистон дар марҳилаи гурӯҳии ҷоми Осиё 2022 дар гурӯҳи Б сараввал бо ҳисоби 4-3 Баҳрайнро шикаст дод ва дар бозии дуюм бо натиҷаи 3-2 аз Узбекистон шикаст хӯрд. Дар бозии сеюми марҳилаи гурӯҳӣ ки бозии ҳалкунанда ба ҳисоб мерафт, шогирдони Пайрав Воҳидов тавонистанд бо ҳисоби калони 8-5 якачини Туркманистонро мағлуб созанд ва бо касби 6 хол аз инаи дуюми гурӯҳ ба марҳилаи чорякниҳоӣ бароянд. Аммо дар марҳилаи чорякниҳоӣ футзалбозони кишвари мо дар як бозии баробар аз Таиланд шикаст хӯрданд. сабабе ки дар бозии барои дар бозии Узбекистон дар қисми якум Фирӯз Бозмаҳмадов дар ҳайати асосӣ баромад, барое ки Фирӯз Бозмаҳмадов қариб 1 сол шуд иштирок карда дар бозиҳои сатҳи баланд ва дар бозии аввал ки бозӣ кард аз ҷиҳати равонӣ беҳад душвор аст. Вақте ки дарвозабони рақами якӣ аз сама талаб ки бояд хуб дарвоза гол сармад ва Фирӯз агар шумо тамошо карда бошед он қадар хубам наистод, аз сатҳи худаш пасттар истод. барое ки фишори равонӣ бештар буд ба Фирӯз. барои мо студи мураббиён ба қарор меонад ки дар бозии дуюм Фирӯз Бозмаҳмадов бозиро оғоз мекунад ва вақте ки Фирӯз дар қисми дуюм бо ҳисоби 3-1 баромад, фишор надор ва хеле хуб бозӣ кард. Ягон хел фишор надор, барое ки мо 3-1 бохта истода будем ва Фирӯз он бозие ки мо аз ӯ умедворем, он бозиашро нишон хеле хуб бозӣ кард. Фирӯз Бегмуродов дарвозабони асосии тими миллии футзали кишвар ки дар бозӣ бо Туркманистон аз ҷониби довар иштибоҳан бо корти сурх муҷозот шуд, ҳиссиёти худро чунин баён кард. хатогӣ аз тарафи довар шуда буд. Дар онҷо баъд аз корти сурх эълон кардан хатогӣ аз тарафи довар шуда, чунки онҷо корти зард буд ва корти сурх додан хатогӣ буд ва куллан бозиҳо ҳамашон бозии аввал камтар вазмин гузашт бо Баҳрейн, чунки дар ҳамаи мусобиқаҳо бозии аввал аз ҳама тим вазмин мегузарад, душвор аст. бозии аввал камтар душвор буд. бо Узбекистон аллакай ба худ омадем, камтар ҳиссиёт зиёд буд ва бозии хуб нишон додем, аммо ноомади кор шуд. мақсади мо чӣ хеле гуфта будем пеш аз рафтан аз гурӯҳ баромадан буд. ба ин мақсади мо хеле хушҳол ҳастем ки расидем. аввалан ба мухлисон, ба наздикон, ба ҳама раҳмат мегӯям ки ёрии уно ба мо хеле муҳим буд. барои ғалабаи мо ёрӣ расон. баъд аз гурӯҳ баромадан мо боз хуб тайёрида фикр доштем ки ба нимниҳоӣ бароем, ба бозии нимниҳоӣ бароем. лекин дар охир каме ба мо чӣ хел гӯям, як опыти бозӣ нарасида фикр кунам.